ассалому алайкум апа ва хӯҳарои азизу меҳрубон ва ҳама он шахсоне ки ҳолиам дар компанияи Фабрили регистратсия шудагӣ нестен ё ки регистратсия шудагиен ҳамкорони азиз. Мега аксияи компанияи Фабрили ки имрӯз камтар дар бораи ҳавай дар шумо маълумот медиҳем. Ай числаи 11 сентябр то 1 октябр кадоме ки регистратсия мешавад, кадоме ки регистратсия шудагӣ ҳаста заказ мекунад, заказаш ай 500 рубл зиёд мешавад. Компанияи Фабрилик виртуальная карта месиҳад. 1000 рубл шид дита, ай 500 рубл зиёд шид, ҳамоқаи карта шумо зиёд гирифтан мегирен. Каталоги нав шумо активировать мекунед, суратҳоро мемонам тамошо кунед, наставникҳо ёрдамтон мекунанд. Картаҳотонро активировать мекунед то числаи 15 октябр 70% скидка кати метонен ай компанияи Фабрилик харидорӣ кунен. 23 октябр розыгрыш уже дар компанияи Фабрилик соати 1 Москва сар дода мешавад. Гӯш кунед, 15 та рабочий палисос, ана 1500 та духӣ, 15 та караоке, так 150 та сертификати пулӣ ва 3 та путёвка шаҳри Дубай. И шанса ай даст натиҳен апа ва хӯҳарои азиз, срочно бинависен, дамо регистратсиятон кунем, заказ кардан нишонтон дисем, роҳи корро нишон дисем. Ҳам ай компанияи Фабрилик падарка, ҳам ай мо падарка, бигем ҳама тарафа вигӯяй. Шахсоне ки дар компанияи Фабрилик дар мамин кор кардесен, барои ҳамаи мо ай ҳамин. Мара метонам ки намик агар ҳамин каталог 5000 да заказ кунам, уже да 5000 ма 10 та виртуальная карта мегирам. Каталоги нав бигем ки активироватш мекунам, тамом уже ма иштирокчии розыгрыш мешам. Ҳамаи шуморо метонен карда. Боз шумо метонен ки ҳамин картаҳотонро просто падарка кунед, активироват накарда да новичокотон, да ягон каси дигар мақсад регистратсияшон мекунед духтаракҳои командатон. Так что шанса ай даст натиҳен апа ва хӯҳаро, марҳамат, мо шуморо дар командаи худмон интизорем. Ман ҳамаи шуморо апа ва хӯҳарои азизи меҳрубон дӯст медорам сидқан. Барои ҳамаи шумо раҳмат, барои суханҳои нектон, барое ки ин қадар хоксорен, барое ки маро дӯст медорен. Ман шуморо дӯст медорам. Аз барои Аллоҳ дӯстон медорам. Ҳар куҷое ки ҳастен сарбаланду хонаобод бошен, мисли гул шукуфон бошен. Худованд ҳаматона ба орзуҳои неки дилтон бирасонад. Бо шумо будам Саида Раҷабова, ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорам.